ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, шахсиятҳои дураи ватан, ҳама каса хубен. Тинҷан имрӯз 3 ноябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯши арзон дар канали Саудо ТВ. 11 дона мошин, 1 то портер, 10 дона мошини фурӯшӣ пешкаштон мешавад, тамошо кунед. Ва баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар WhatsApp муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontage ва дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. Daewoo Nexi 10,000 сомон. 2107 Opel Caravan, Opel Astra-G, Mercedes, BMW, Toyota Camry, Porter, Astra-G Caravan, Astra-G Hatchback. хулоса навори беҳтарин навора сар мекунем то охир тамошо кунем бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ба шумо ширкати Акай Хурушеда тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر خودشون با ماشینشون اومده بارتون میگیرن انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه بعد شنبه کلوب فرخور وحدت نورک دنغره فرغون تپه مومین آباد وسه و همدانی و شهر توز و تیمور ملک کلخوز آباد اویالی خراسان فخرآباد قبادیان گراوتی جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин хундаи портере ки равон кардан. портер хундаи фурӯшӣ аст ки солаш 2003 сол бача азиз. мотораш пачка, адрес ноҳияи Вахш, нарх 67000. дӯстон, нигоҳ кунен. нархи зурай, хеле нархҳо редка мешава. 67000 сомон, портер 2003 выпуск бача азиз. خب میگه که موتورش پچکه های 67 معامله داره حالتی خوبی تکنیکی نخدو حجت اوتیلیزاسیا داره برای بارکشی بنهایت زور ماشین 19 ترانزیت تیار کردگی میگیریم بانامتون میکنیم واتساپ شون اخیرش 1737 فقط سریوز این خریدارو از نومی کانال ساودو تیوی زنگ زنین لایکاتون بمونین در کانال подписаться کنین امی کانال برای شما شدگیه که ماشین‌ها خونه‌ها را نوار کنیم و پیشکش خریدارا بکنیم بچه عزیز. میگذاریم با یکمین اوپل استرایف. اوپل استرایف هسته که در کوزوفی کاروان دوستان عزیز. سالش 97 ویپوس در شهر دوشنبه. کاروان 28000 سومون دوستان. چخیل میبینین کراسکش توزه هکایی. برای های کردن ماشین میگم ماشینی شهر دوشنبه های. ایراتور دوشنبه دا دوستان خوبیش همیه که خب 80-90% جوش همواری که هسته مسئله خدوایش که 10-12-15 سال دا ویران هم بشوه اگر نکی سیر اونو جای هموار های دوستان ابیامش 1.6 коробка механика бензин плюс газ 28000 сом фурӯшӣ караван 97 сол газ бензин ҳуҷҷат утил солона дар ҳолати хуб қарор дора хоҳиш мекунем караванхаро фақат занг зана. мегзарем ба сеюмин Opel Astra-G фурӯшӣ. Opel Astra-G аста ки солаш 99 бача азиз. Astra-G караван 99 выпуск ки мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. фақат бензин. объёмаш 1.6 коробка механика. خب بنزین گاز زدگی نیست موتور 1.6 простой چوتکا الکتروپاکت кондиционер موتور ходовой садай معامله داره краска همین حالت 50000 сом 99 سال فقط караванхарои Astra-G караванхаро метонен муроҷиат бикунед. мо пашти ҳар рӯза навор дорем дӯстон азиз. ҳар рӯза мошин навор мекунем. ҳаракат карда адресҳои мошинотонро прарой кунед. агар хоҳем ки савдо шава нархҳои ҳавоӣ нагзорем ки намехарам бачаҳо. чизе ҳаст мегем.
арзанда ба нархоша савдо мешавад. Мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi солиш 95 10,000 сомон ай. 10,000 сом солиш 95 мошин дар ноҳияи Вахш. Бензини газ 1.6 механика. Телефон шоҳруи экрани шумо. Ҳуҷҷат утил надора. Савдо 10,000 сом дига арзон намешавад бачаҳо азиз. WhatsApp-шон рақамҳои дастӣ дар рӯи экранатон. 1.6 механика Nexi сасани соз. Дига арзон намешавад. Ҳуҷҷат утилизатсия надорад. Ин ҳаминқадр кам буд дӯстон. Далши маълумотша бигирен. Баъдан лайкҳоро монен, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. Фикротона комментария кана ҳеҷ вақт фуромӯш накунен бачаҳо. Медонам як дона лайк монданаш бениҳоят мушкил ай. Қиин ай бачаҳо. Лайк мондан яки бениҳоят баъзеҳода қиин ай, амира намемонанд. Яки ҳаракат кунем ки дастгирӣ кунем бачаҳо. Мегзарем ба панҷумин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class. C-Class-и 95 выпуск. Мошин дар Душанбе. 42,500 сомон нархаш. Фақат бензин, объёмаш 1.8 коробка, механика, краска сиёҳ. Одамои серьёзни Мерседес харода роҳӣ мекунем ёки Мерседес харо занг мезанем. Мошин як даст гаштагӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. Мега 4 та баллонаш навай. Старт стоп. Ҳуҷҷат то моҳи майи 2026 ҳастай. Як краска сиёҳ ҳолати хуби техникӣ нахадуда қарор дорад. Занг зад далши маълумотша бигирем. Адресҳои мошинотона парарроӣ кунен. Эътибор метем пробегоша бениҳоят мисол 80-90% наменависанд, намеган, ҳатто шояд ҳисоби бисёр будани пробегаш намегӯян. Чизе ҳаст бачаҳо, ҳам хел бигӯен. Чизи ростай вай оқибаташ хуба иншоалло. Мегзарем ба шашумин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry солаш 2003 сол бачаҳо азиз ки Camry сафед. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, бензини газ. Ҳарчанд ки объёмаш 2.4 бошад, газ неки арзон аст дӯстон азиз. Гази евро 4 неки бизанен ша. Простой неки мотортона ҷазир мекунад. Мотораш 2.4 автомат. Хуб телефоношам мегзорам. Отличный состояние. Краскаи сафед қатӣ. Camry ҳолати хуби техникӣ нахадуда қарор дорад. 48,500 сом савдо дорад. Занг зад пурсон шумо азиз. Баъдан дӯстон дар ами комментария нигоҳ кунен, телеграм канала силкаша мондагиам. Дар инҷа ман мошин, хона, замин, квартира инора ами суратошон қадем мемонем. Как somонтежа як дороенда бениҳоят хеле канал хушрӯ пешрафтестай, бисёр равон кестан. Хулоса барои шумо ҳай телеграм канал бинен. Мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. 2107 советский Lada Vaz 2107 ҳолати нахаду 2011 сол шай. Ҳарчанд ки 36,000 соман боша, 36,000 соман боша, неки мошини тоза мехарем бачаҳо. Мошинои интересне да. Хоб шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 36,000 бензини холи, объёмаш 1.7, коробкаш механика, ҳолати нахаду. 10 моҳа танировка плюс 10 моҳа ҳуҷҷат. Утилизатсияи умра. Алиш намешава, 36,000 бо савдо мешава. Далши тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин BMW фурӯшӣ. BMW 5 астае ки BMW 5 series ки соли барояш 2006 сол. Мошин 500 сум кам 60,000 сомон ай. BMW 101 просто BMW ёхе. Объёмаш 2.5 коробка автомат, бензин, газа мезани, камрасодак ҳай када мегарди. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Каму беш расходам дора бачаҳо азиз. Ака мегирен кам тарак кор дора. Ака нагуфтан ки ҷош кор дора, хитон далчи дар рақамошон занг зад пирсен. Қадду қомата бинен, мордараи дискора бинен, калпакора бинен. Хоб краскаш, коробкаша бинен, чӣ хел хушрӯй судагиай.
BMW 5 солиш 2006 59500 сум занг зад далши маълумотша бигиред. мо фақат навор мекунем бачо. сабаби савдошавӣ аввалаш худо баъд мо мешавем. шумо фақат роӣ мекунем. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra H Caravan 2006 сол 60000 дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. дӯстон азиз, бензини холӣ, дизел не, бензинай 1.6 механика. телефонша мегзорам, боз маълумоти далш илова гиша мегирем. инами ҳолат ина қаду қомат бинед чӣ хушрӯ акай, краска тоза акай, фасон хушрӯ, калпакои фасон. хуб, далши маълумот тариқи рақамҳои дастии ахириш 7838 занг занед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фақат серьёзни харидоротон аз рӯи канали Саудо ТВ занг задан метавонем бачаҳои азиз. канали дигари канали Саудо ТВ ҳай дар оҷа мо фақат хона наворо мекунем бачаҳои азиз. гузарин дар оҷа бо наворои ҷолиб хонаҳои арзон дар мо канал гузошта мешавад бачаҳои азиз. фақат канали Саудо ТВ ҳай канали хонаҳои канал 01 шай. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солиш 94 Astra F дар кузофи хечибек. мошин номеро транзит тайёр, шаҳри Хуҷанд 94 выпуск 33000 сум нархш, бензини газ, объёмаш 1.6 коробкаш боша механика, ҳолати нахаду ҳолати хуби техникида қарор дорад. краска сурх. мошин мега дар ҳолати беҳтарин техосмотр утилизатсия дорад. мотор нав ремонт шудагиай, чашкиҳош бутун аз худша безварид мега. хуб, ҳолати беҳтарин 1.6 механика, газ, бензин 33000 сомонӣ. далши маълумотша занзаб гирен. мошинотона видеонавор карда роӣ кунем бачаҳои азиз. чем суратҳои хоқ видеонавор кунем бо хубайда. дар рафти видео аму капотша бардорен, нишон тен, моторша, багажа нишон тен, аму балонора нишон тен, қисми салонша нишон тен, мардум бинахшроак. мегзарем ба 11-умин Vectra B фурӯшӣ. Opel Duty Vectra B солиш 97 дар ноҳияи Вахш 28000 сум, бензини газ, объёмаш 1.6 коробка механика. хуб, ҳуҷҷат утилизатсия дора, 28000 нарх, фақат бензини газай. серьёзни дутихарода роӣ мекунем ё ки дутихарои муҳтарам. аммо одамое ки харидорин занг зад далши маълумотша бигирин. ина қисми салонош, қисми краскаш, қисми мошин ҳамин ҳолат. дӯстон, навор тамом шуд. чизе ки ҳаст ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, чизе буд хулоса навор кардем. баъдан барои қабули реклама бо чизе ки дорем роӣ кунем, реклама карда фурӯшта мегзорем. дар видео лайк монем, дар канал подписатсия кунем. аз куҷо кадом маркаи мошин дар корай, таги комментария нависа монем. зиндаву сарбаланд бошед.